ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба навори навбатии мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо паплинҳои доинг ва дубайскии сесангара барои шумо нишон диҳам. бисёр ҳам гулошон хушрӯбай, марҳамат. чӣ хеле медонед ин паплино ғавсакан, фасонан, ҳичи намешаванд ҳангоми шуштан. анами нархҳо ҳозир 100 сомонӣ шидагиай. набинед чӣ қадар гулои хушрӯ, интихоби васеъ. мо фақат интернет-кати кор мекунем. бисёр менависанд духтарако ки чӣ доставка мекунед. пас ҳозир ман ҷавоб медиҳам. дӯстони азиз, мо почтакати равон мекунем Россия. бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 10 килобор 490 сомон мешава. касе ки мехоҳад ки мо ба камаз равон кунем, пас камаз катиам равон мекунем. шумо нависед, камазам ами қариб ами 1 моҳ мерава бор. Москва 100 рубля килош, дигар шаҳрош бошад 150 рубля. чанд маротибае ки мо равон кардем, ҳамхе равон кардагӣ ҳастем. оя квитансия метиҳанд дар камаз ки шумо чанд кило бор мисол қабул бояд кунед дар уҷа, чанд кило бор мо аз инҷа равон кардем шумода, ҳамаша квитансия метия камаз, баъд рафта шумо аз унҷа мегиред бора. хулас анами намудо ҳамаш 100 сомониян. ино қимат будан сесанго ҳозир бошад 100 сомон, 3 метрш намхел 100 сомонияй. бисёр ҳам гулои фасонай. ина намудош дубайскиёш. ҳозир гулмайдое ки дидед ҳамаш паплинои доинг будан.